Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай шаби 23 октябр ташкилоти Беллатор аввалин турнири худро дар Русия мегзаронанд, ки дар муҳорибаи асосии ин турнир легендаи муҳорибаҳои омехта Фёдор Емельяненко дар қафас бо варзигари амрикоӣ Тимоти Ҷонсон вомехӯрад ва ҳамчунин дар ин турнир муҳорибаи варзигари тоҷик Шараф Давлатмуродов зидди варзигари рус Анатолий Токов баргузор мегардад ва дар ин навор мо ба шумо оиди ҳардуи ин ҷанговарон маълумот хоҳем дод. Варзигари рус Анатолий Токов санаи таваллуд 17 феврали 1990, қад 1 метр 78 сантиметр, вазни ҷангӣ миёна яъне 84 килограмм, рекорд 29 ғалаба ва 2 мағлубият. ғалабаҳо 16 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 7 ғалаба бо тариқи сабмишен ва 6 ғалабаи дигар бо қарори доваро ва танҳо 2 бох бо қарори доваро. яъне дӯстон чӣ хеле ки фаҳмиден, Анатолий аз 29 ғалабаи худ 23 тоашро фавран ба даст овардааст. айни замон Токов 5 ғалабаи пайдарҳам дорад ва ҳамаи ин ғалабаҳоро Анатолий дар ташкилоти Беллатор ба даст овардааст. охирон муҳорибаи худро Токов 2 сол пеш, аниқтараш рӯзи 4 октябри соли 2019 дар турнири Беллатор 229 зидди варзигари арменӣ Грачо дар Пиньян гузаронида дар охири дуюм раунд бо тариқи нокаути техникӣ ғалаба ба даст овардааст. ва дӯстон бояд қайд кард ки Токов бо рақибони хеле сахт вохӯрда онҳоро шикаст додааст. бо чунин ҷанговарон ба монанди Магомед Исмаилов, Алберт Дураев, Максим Швец, Александр Шлименко, Гералд Харис ва боз дигар ҷанговаро. аммо бояд қайд кард ки ӯ танаффуси хеле калон дорад. чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, Анатолий аллакай 2 сол мешавад ки муҳориба гузарондагӣ нест ва дар вақти муҳориба ин чиз аниқ таъсири худро мерасонад, агар ки муҳориба то раундҳои охир равад. варзигари тоҷик Шараф Давлатмуродов санаи таваллуд 2 апрели соли 1992, қад 1 метр 80 сантиметр, вазни ҷангӣ миёна яъне 84 килограмм, рекорд 18 ғалаба, 3 бох ва 1 ничия. ғалабаҳо 8 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 5 ғалаба бо тариқи сабмишен ва 5 ғалабаи дигар бо қарори доваро. бохтҳо 1 бох бо тариқи нокаути техникӣ, 1 бох бо тариқи сабмишен ва 1 бохти дигар бо қарори доваро ва ҳамчунин 1 ничия. ва дӯстон, чӣ хеле ки фаҳмиден, Шараф ҷанговари ҳаматарафа сахт аст. айни замон Давлатмуродов 6 ғалабаи пайдарҳам дорад ва охирон муҳорибаи худро Шараф рӯзи 12 июни ҳамин сол дар турнири Open FC 5 зидди варзигари бразилӣ Клебер Силва гузаронида бо қарори доваро ғалаба ба даст овардааст. охирон маротиба Шараф соли 2018 дар турнири ACA 86 дар муҳориба зидди Гадҷимурод Хирмагомедов бо қарори доваро шикаст хӯрда буд ва баъди ҳамон муҳориба Шараф карьераи худро ба сатҳи дигар баровард ва 6 ғалабаи пайдарҳам ба даст овардааст. ӯ чунин ҷанговаронро ба монанди Клебер Силва, Ҷонас Боено, Элисмар Алвес ва Бред Купер шикаст додааст. Шараф Давлатмуродов ва Анатолий Токов рафиқанд ва тӯли чанд сол мешавад ки якдигарро мешиносанд, бо якдигар якҷоя тамрин карданд ва тарафҳои сахт ва сусти якдигарро хеле хуб медонанд. барои ҳамин ин муҳорибаи хеле шавқовар хоҳад шуд. агар аз рӯи статистика назар кунем, Токов бо рақибони сахт вохӯрдагиай ва аз рӯи статистика ҳамчунин букмекерҳо ӯро ғолиб мебинанд. аммо Шараф низ солҳои охир дар муҳорибаҳои калон иштирок карда таҷрибаи хеле хуб гирифтааст ва ҳамчунин Токов 2 сол ба қафас баромадагӣ нест ва чӣ хеле ки гуфтем, ин чиз таъсири худро мерасонад, аммо дар он ҳолате ки муҳориба то раундҳои охир равад, не ки эҳтимоли калон аст ки ин муҳориба то сеюм раунд намеравад. дӯстон, ин буд навори имрӯза. мо ба Шараф Давлатмуродов бурдборӣ хоҳонем ва ин муҳориба барои Шараф аз ҳама муҳорибаи калон ва муҳим аст ва ғалаба дар ин муҳориба Шараф Давлатмуродовро яке аз ситораҳои калони ММА хоҳад кард. барои ҳамин мо ба ӯ танҳо ғалаба хоҳонем. то навори навбатӣ хонободу сарбаланд бошед.